ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми сарбаланди Тоҷикистон ва обуначиҳои канали мо арзон теҷики ҳазор раванд ширина барои даст гирифтем ки мо имрӯз ба 20,000 обуначӣ расидем. Дӯстони азиз, имрӯза навор фақат навори опелҳо мешавад, яъне ки Astra F-ҳо, Хачибек, Sedan, Caravan. Мараман дӯстон, бо дархости подписчикот беҳтарин навор шидагиай. барои реклама дар WhatsApp нависед 409 12 39 39 қади. Дӯстони азиз, мошиное ки хона, замин, хулоса барои реклама кардан чизе ки доред. Дӯстони азиз, ҳатман суратҳои қатъи маълумотҳои пурасрои реклама карда, иншаалло ки дар кӯтоҳтарин муддат мошинаҳои шуморо фурӯхта медиҳем. Дӯстони азиз, числа имрӯз 7 августи соли 2025 мебошад. 1000 рули урусӣ баробар ба 116 сомони ҳастаи. Зинда бошед, лайкаро фаромӯш накунед. Ба ҳаматон тамошои ба фароғатро хоҳон ҳастем. дӯстони азиз, пеш аз навори караванҳоро сар кардан, яъне ки опелҳоро сар кардан, якта катиёли фурӯшӣ ҳастаи 1500, яъне ки барои гармхонаҳо фақат гарм мекунад. катиёли фурӯшӣ ҳастаи. Дӯстони азиз, 1500 гуфтем, дар комплекташ ҳама чиз дорад, қарор дорад. айни ҳол дар ноҳияи Мастчоҳ нарша 30,000 сомониш мегӯяд. сирошна фурӯшиай, боз муомилаи хуб дорад гуфтагиай. боз гуфтагиай дӯстони азиз, ки дар комплект, яъне ки радиатори фурӯшиам дорем. маромад нафаҳмед ки боз радиатор дар кортон бошад, якамон дорад. нархи радиаторша 1200 сомониш мегӯяд. рақамҳои WhatsApp-и ҳамин якамон дагиай. метавонед муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо арзон теҷаки салом расонед. дӯстони азиз, инак мегузарем ба якумин эълон. имрӯза Opel Astra F дар кузуфи седан, солаш 1996, мотор объём 1.6 литр. дӯстони азиз, коробкаш механикаи, газу бензин ҳар душ кор мекунад. мошини хулоса дар беҳтарин ҳолат. мотораш 1.6 модел будааст. 4 диска балон пачка, краскаш нав кардагӣ, бе ягон камбудӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. номерош Транзит. нархи мошина 33500 сомониш мегӯяд. салоншам тоза, документи солам дорад. дӯстони азиз, утилизатсия кардагӣ тайёрай. хулоса мошини Sedan ҳамиқа мешавад ширина. маромад дар рақамҳои 985 88 66 96 кад. ҳамин рақамҳо метавонед муроҷиат намоед. дӯстони азиз, барои хуҷаки деҳқонӣ, яъне ки барои хонара мошини арзон гуфтагӣ бинед. 93 сол Astra F Sedan, 1993 сол. дӯстони азиз, коробкаш механикаи, газу бензин кор мекунад. мошин ҳолатиш хуб, дискои парастои 4 балони пачка дорад. чашкиёшам соҳиби мошин гуфтагие ки яъне ки варид надорад. 93 сол, айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 16000 сомониш мегӯяд. кузуфаш тоза, балонаш сатфоиза. хулас маромад дар рақамҳои 988 92 99 90 қади. ба ҳамин рақам метавонед дар тамос шавед ва маълумоти аниқтари мошинаро аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, маромад нафароне ки дӯстдор, яъне ки балечки Opel Astra F Хачибек бошед, бо нархи арзон сирошна тозаша ёфтем ки 96 солай. мотор объём 1.6, газу бензин, гази Евро 4 ҳар душ кор мекунад дар беҳтарин ҳолат. 4 балони пачка дорад. кузуфаш тоза, дискои парастои, калпакои нав часпондагӣ, салоншам тоза. хулоса мошин бе ягон камбудӣ гуфтагиай. лук ҳам дошта дар бордори азиз. маромад қоматакаш созай, росай, бе ягон камбудӣ. хулоса нархи мошин бошад 38000 сомониш мегӯяд. сирошна фурӯшиай, боз камдарак савдо дорад. савдо дар назди мошин гуфтагиай. маромад дӯстон, дар тамос шавед. дӯстони азиз, инак чорумин мошини фурӯшиамон Opel Astra F дар кузуфи Sedan, солаш 1993, мотор объём 1.6 1.8. дӯстон бахшиш, коробкаш механикаи, газу бензин кор мекунад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 16500 мегӯяд. 4 балони пачка дорад. нахаду заводид мешавад. мотор, коробка сатфоиза. хулоса фақат дӯстон гуфтагие ки ана документҳои солонаш ва
бучдаги утилизатсия кардаги неста. Нархи мошин 16500. дар рақами 902 17 66 66 қади ба ҳамин рақам метавонед занг мизанед. дӯстони азиз, мегузарем ба панҷумин эълони имрӯза. Астраев Sedan 96 сол танҳо бензин қади ҳаракат мекунад. кузоваш тоза, ҳолаташ беҳтарин. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. срочна фурӯши нархаш 36000 сомон мешавад. дӯстони азиз, марамат нафароне ки метавонед яъне ки Sedan хар бошед, бо нархи 36000 сомонӣ занг мезанед, яъне ки пурсон шавед ва маълумоти аниқтарашон аз худашон дастрас намоед. ва дӯстони азиз, пеш аз ҳамаи соҳиби мошинро занг задан хоҳиш мекунам аввал қатъи ҳамаи соҳиби мошин суҳбат кунед, шинос шавед. пешакӣ залог ягон пул напартоед. баҳодири азиз, фақат метавонед мошина рафта аз пеш бинед, залога аз пеш, яъне ки нишон будед. мошина ки дидед баъдан залогша метавонед дӯстон дар ҳамон дастакаш битиҳед, хубтар мешавад. через интернет илтимос мекунам напартед ягон сум дӯстони азиз, боз беҳтар мешавад. хоб, мошини навбати мо 97 сол Caravan Астраев, газу бензин, гази Евро 4, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. хоб, нархи мошина дӯстони азиз 25000 сомониш мега. ҳолатиш хоб, тозаак, марамат. нафароне ки Caravan хар бошед бо нархи 25000 сомониш срочна фурӯшӣ. нархи охирша дигар арзон намешавад гуфтага. мотор 1.6 прасои аккумулятор нав часпонаги. дар рақамои 918 77 68 10 қади ба ҳамин рақам метавонед занг мезанед. дӯстони азиз, эълони дигариамон Астраев Sedan астаи 96 сол, моторобъём 1.6 газу бензин кор мекунад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. кузоваш тоза, краскаш кабуд, ҳолаташ хуб. гуфтага дӯстони азиз ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. дар масъалаи документош ҳечи гуфтагӣ неста. дискови пластиҳои часпондагӣ. маъмулан дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе 96 сол гуфтем. нархша 29000 сомониш мегӯям. мошинам биё аз пеш бибин, савдо мешавад дар назди мошин гуфтагӣ. дар рақамои 912 70 01 қади ба ҳамин рақам метавонед муроҷиат намоед. дӯстони азиз, кадомое ки каравани арзон дархост карда биден, марҳамат 95 сол мебошад. Opel Астраев газу бензин ҳардуш кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникаи номерош транзит 1 сола ҳуҷҷат дорад. утилизатсия кардагии тайёраи номерош транзитанд. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 23000 сомониш мега. боз муомила дорад камтарак. дӯстони азиз, хоҳиш мекунам мошинаро рафта аз пеш бибинем бо соҳиби мошинҷон, яъне ки аз пеши рафта суҳбат кунед. ба телефон савдо накунед, пешакӣ ягон пул напартоед. фақат рафта агар ки мисол мошина ягон сум залог партофтани бошед, рафта аз пеши суҳбат кунед, яъне ки аз пеш мошина ки диден баъдан метавонед дар наличка рафта дӯстони азиз бо ҳамин соҳиби мошин залога биспоред. Opel Астраев ҳастай дар кузови хатчбек 1994. мотор объём 1.6 литр, 4 та баллони пачка дорад. қоматакаш рост. номерош транзит. хоб, фарои пешаш боз клеёнкаи кабуд часпондагиай, самбуферам доштада. дӯстони азиз, ҳолатакаш хубай. лук ҳам дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 30000 сомониш мега. марҳамат дӯстон, дар рақамои 981 01 02 39 қади ба ҳамин рақам метавонед дар тамос баред ва маълумоти аниқтарашонро аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, даҳумин эълони мо Астраев Caravan 1996 сол. мошин кузоваш кор дошта будааст. газу бензин кор мекунад. срочна пул дар кор гуфтааст. 4 та баллони нав ҳам дошта будааст. номерош транзит. қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе. нархша 23000 сомон. дӯстони азиз, ҳамаи навор ҳамааш навори
мошинҳои фурӯшӣ фақат аз душанбе шидаганд. дӯстони азиз, нафароне ки мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед ё ки хонаҳои фурӯшӣ, дар рақамҳои ватсаби ман 409 12 39 39 ба ҳамин рақам метавонед дар тамос баред, яъне ки маълумоти мошинтона дар ватсап роя кунед, реклама карда, иншоалло ки дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта медиҳем мошинҳои шуморо. хачбеки коробка автоматик дархост кардагидон шедунар марамат 98 сол моторабиём 1.616 клапана қарор дорад дар шаҳри Душанбе, номерош транзит, кузовуш тоза, коробка автоматика, газу бензин ҳардуш кор мекунад. нархи мошина 38,000 сомониш мегӯяд. нафароне ки балед чики хачбек бошед шедунар марамат боз лук ҳам дошта будааст, салониш тоза. дар масъалаи документош ҳечи гуфтагӣ неста. срошна фурӯшӣ 38 боз муомила дорад, савдо дар назди мошин гуфтага. илтимос ба телефон савдо накунед. дар рақамҳои 62 ба ҳамин рақамҳо ҳатман занг бизанед. марҳамат дӯстони азиз, 11 июли моҳ боз яъне ки аз тарафи седан 93 сол моторабиём 1.6 коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ гуфтаги документош 100% утилизатсия кардагӣ тайёр. документи солона ҳам дошта будааст, чашкиёш варид надоранд, баллонош 70-80% ҳастанд. бамперҳои пешу ақиб камтар кор дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 21,000 сомониш мегӯяд. дар рақамҳои 783 81 17 17 ба ҳамин рақам дӯстони азиз метавонед муроҷиат намоед ва маълумоти пурра аниқтари седанро аз худи соҳибашон дастрас намоед. ба хотири меҳнатҳои мо дӯстони азиз, лайкҳоро по-братски бизанед, дар канали мо обуна шавед, чунки дастгири шумо пешави мост. дӯстони азиз, мошини навбатиён боз седан ҳастай 95 сол мотор 1.6 коробкаш механикаи танҳо бензин қади ҳаракат мекунад. мошин гуфтаги дар ҳолати хуби техникаи лук ҳам дошта будааст, кузовуш тоза, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 29000 сомониш мегӯяд. марҳамат дӯстон, дар рақами рӯйкунанда метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, ҳазор раҳмат барои дастгириятон. навори имрӯзаи мо ба анҷом расид. навори оянда пагоҳ кадом намуди мошинро як навор кунем, обзор кунем, дар таги комментария бинависед, ҳаракат мекунем ба шуморо пешкаштон мегардонем.